Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардори азиз, бовар дорам ки ҳамат созен хубин, саломатиятон хубай ва имрӯз бениҳоят маълумотои хуба, яъне пешниҳоди шумо мегардонам. Бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед. Классҳои худтонро дареғ надорем, подписатсияро фаромӯш накунед, то ки дигаронам хабардор бошанд. Пайдош даган ҳамон беномусое ки яъне виҷдон надоранд ва апа ва хоҳари худшонро фикрша намекунанд ё ки падару модаршонро фикрша намекунанд ва файрод мекунанд духтароро ай Тоҷикистон. Яъне ай Тоҷикистон дар боваришон медироянд ва билет менависанд, мо шуморо ҷойи кор меёбем, мо шуморо соҳиби ҷойи кор мекунем ва билет менависанд, мегиранд, мебиёранд ай Тоҷикистон ва дар инҷа мехоҳанд ки ғуломи худшон кунанд. Эҳтиёт бошен ва ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки видеоро то охирша тамошо кунем, поделитсия кунем, подписатсия кунед канали Ройгон Авиа, то ки дигарон хабардор бошанд, яъне классҳои худтонро дареғ надорем. Ва имрӯз ба як хулосае омадам ки пешниҳоди шумо бигардонам, яъне дарки овозу фиғони хоҳара ки яъне ба чӣ мушкилот дучор шид ва чӣ гуна беномусо яъне дар ватани азизи мо Тоҷикистон ҳастанд беномусое ки яъне ба ҳамин корҳо даст мезананд. Гӯш кунед то охира чӣ мегаи хоҳар. Чаковдан айқирван амиё ами кора ёфтам. Амҷа файрод кардам, инҷа гирифтам хеле ахтам. Аз Тоҷикистон файродам кардан? Билетим гирифтам, гуфтам биё амҷа дача да кора омадам. Амҷа я мардака охранай, аму гуфтам ма дар лези кареста ғам додеста чи шавқати ма хора иҷа ҷои хов неста, агани да уҷа мара гуфтам ки ҷои хов аста. Фандам кардан омадам да иҷа ғамум додан. Вай охрана тоҷикай? Айқирван айва. Ама охранник а? Чанқа кор карде ойликтона надодан? Ойлик ман ҳамин 3 рӯз шид омадагӣ, вай барои пули билет мараам хеле амҷа қапида истода. Мега пули билета кор ку ба брадафша мар дар склад хов кардак амҷа маҳкам кард. Апа биё кори нагзай гуфтан омадам амҷа ҳамкарим кардам. Ами мара Тоҷикистон баранд, ма дар Тоҷикистон пулшона мегирим, ай хештаморо метавам. Охи ман ҷо надорам бестам дига. Боз ман кани занг бизанам, ягон ҷо пайдо кунам, тогда зангтон мезанам, мерен месен дар пеши ҳамуно то рӯзи сешанбера рейс, то рӯзи рейса. Майли дадар ҷо раҳмати калом. Ошхонаи Кӯлоб. Бардори азиз, нафарое ки харидории билети автобус мекунанд аз автовокзали Котельники, аз кассаи Ройгон Авиа ва яке аз беҳтарин бародарои мо акай Бахтиёр, яъне ошхонаи Кӯлоб шудагай дар Абрешим, дар Хуҷанд ва нафарое ки харидории чиптаи автобус мекунед ва сафар мекунед автовокзали Котельники ба хатсайри Котельники, Ташкент, аз Ташкент Хуҷанд, Абрешим ва шумо дохили яъне ошхонаи Кӯлоб мешен ва дар уҷа шумо яъне анахе чиптаи худтонро нишон меден. Акай Бахтиёр да ки яъне шумо ай касаи Ройгон Авиа харидорӣ карден ва дар уҷа як порс ош, яъне нимта нон, чой, як порс ош Ройгон барои подписчикои канали Ройгон Авиа яъне пешниҳод карда мешавад. Ва нафарое ки мехоҳен чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунед, айни ҳол чиптаи ҳавопаймо ба хатсайри Дамадед ва Кӯлоб яъне бениҳоят арзон шидагай 13, 14, 15 ҳазор метавонед харидорӣ кунед, самолёт қати парвоз кунед. Нафарое ки сайри саёҳатро дӯст медоранд, автобус ҳастай, пересадка қати, яъне Котельники, Ташкент, Ташкент Хуҷанд ва инчунин мошинои сабукрав ҳастай прямои Душанбе. Ва инчунин ногуфта намона бардорай азиз, нафарое ки бе документен, документ надорен, регистратсия мигратсион кода работа хат кашидагин ва патент кардагӣ нестен ё ин ки экзамен гузаштагӣ нестен, экзаменациони уже додагитон нестан ва патент карда натонистен, дар ин ҳолат аз 1 моҳ гузаштагӣ бошад шумо ё возвращение народи намегиред ё аз 3 то 5 ҳазор автобус қати шумо метавонед ки қати хитон бигирен, яъне намебиёрен касада биспорен, касада фақат суми билеттона меспорен тамом. Ва нафарое ки барои багаж бисёртар савол метен, багажо мошинои сабукрав да ай 15 то 20 килора як сумка мешавад ва автобус да ай 25 то 30 килора метавонед як сумка гирен, то ки хитона дар границаҳо яъне азоб натиҳем. Ва нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен ва загранпаспорт надорен, яъне загранпаспорт Федератсияи Россияро надорен, шумо метавонед фақат мошинои сабукрав қати сафар кунед, прямои Душанбе мешавад ва инчунин автобус қати пересадка Ташкент Хуҷанд. Ва нафарое ки Душанбе мехоҳад автобус қати сафар кунед, 2 та пересадка мешавад, яъне Котельники, Ташкент, Ташкент Хуҷанд, Хуҷанд Душанбе.
нафарои ки хоҳишманди пересад кунед метавонед озуд муроҷиат кунед рақамҳои болои экран дар ҷои худтона бронировать кунед ва озуд омода сафар кунед беташвиш. Ман гуфтан ҳамона ки бародаро дастгира фаромӯш накунед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ва нафарое ки шумо занг мезанед дар зангҳои худтон ҷавоб намегиред, аз шумо узрпурсӣ мекунем барое ки бениҳоят зангҳо зиёданд ва дар ин ҳолат бисёреро яъне имкон ҳам мешавад ки ҷавоб диҳем ва баъд имкон метавонед ки ватсап дар галасавой равон кунед ё ин ки нависен ҳамада ҷавоб метиҳем бародаро, ҳамада ватсап дар нафарое ки шумо вақте занг мезанед ҷавоб наметиҳем вале дар ватсап галасавой равон мекунед ё ин ки менависед ҳамада ҷавоб метиҳем иншаллоҳ ба ҳадди имкон.